ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ҳар яки шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯза навори мо распродажаи паплинои 130 сомона мешава. Беҳад паплинои хушрувай, ҳамашон ҳам сангошон оригиналай, ҳам хучон паплин аҷоиб фасонай. Аз сабабе ки бор бисёр омада истодай, кадом боре ки мисол якта дутаи мондагай мо распродажа кардестем, анамино 160-180 сомон будан. ҳозир бошад распродажада 130 сомонай. то охири навора тамошо кунен. ҳозир пеш аз давом додани навори имрӯза ма як реклама мемонам, хушрӯ гӯш кунед. беҳад иқдоми хуба пешниҳод кардагиянд. касе дар корай мисол метавона дархост куна. то охира тамошо кунен, баъдан бо навори мора метавонед охирша бинед. то охирша бинед ки чӣ паплино распродажа шудагиай. бонувони азиз, дар ин ҷо мехоҳам шуморо бо як канали хоҳарак шинос кунам. хоҳараки мо Фотимахон фаъолиятшона нав оғоз кардагӣ ҳастанд. дар анамин майдони ютуб канал ташкил кардагӣ ҳастанд. номи каналшон туркшоп онлайн. айма ссилкашона закрепит мекунам дар комментария. бо метавонед дар омада тамошо кунен, бинен. бисёр борои хушрӯ доранд. аз сабабе ки мисол дар реклама 1-2 минутай ҳамаи амин маҳсулоту борошона ман пешниҳод карда наметавонам, вале дониста бошед ки хоҳараки мо оилавӣ кор мекунанд дар Туркия. магазини калони занона доранд ки бевосита бо фабрикаҳо хучон кор мекунанд ва аз ин сабаб анамин маҳсулотҳошон амин мисол куртаву абаяҳое ки ҳастай ҳамашон дасти якумай, нархошон дастрасай. бинед чӣ қадар анами фасонои хушрӯ, чӣ қадар интихоби васеъ. доставка дар тамоми ҷаҳон доранд. анамин абаяҳову куртора доставкашон дар тамоми ҷаҳон ҳастай. касоне ки дар Русияу Тоҷикистон доставка мехоҳанд, беплай доставкашон яктарам бепул равон мекунанд. а касе ки дар Европаву Америка ҳастай, аз 4 та зиёд гирен, баъдан доставкашон бепул мешавад. касоне ки дар Душанбе ҳастед, шумо метавонед дархост кунед, омада аз наздик бинед бора, баъдан пулша битиед. вақте ки мисол Душанбе омад бор, баъдан пулша битиед. инчунин инҳо доставка мекунанд анами хел посудаҳои ОМС-а. хеле бисёре аз шумо хоҳиш карда будед ки агар дар Тоҷикистон бошад хел нависен ё ки видео кунен. гуфтам бисёр менависанд рости духтаро дар бораи посудаи ОМС. марҳамати хоҳараки мо метавонанд доставка карда. дар WhatsApp нависед кадом шаҳрҳо доставка доранд посудаҳора, бо аниқ кунен. илтимос фақат занҳо нависедаи хоҳараки мо дар бораи анамин чизе ки харидорӣ кардан мехоҳед, фақат занҳо нависед дар WhatsAppшон. хеле гуфтам бо метавонед ки каналшон дар омада бо пурра анамин видеора тамошо кунед ки бо чӣ доранд, чӣ намудора метавонанд доставка кунанд. ин магазине ки ҳозир шумо мебинед, ин худи ҳамин ОМС-ай, аз анами фабрикаи ОМС магазин шай. ями ҳамаи чӣ дора бинед, ҳама намуд новинкаҳо, ҳама намуд мисол маҳсулотое ки ами фабрика дора ҷада пешниҳод карда шудагиай. хулас сифати якумай, дасти якумай. метавонед ки ба ҳамин хоҳараки мо Фотимахон нависен, аз номи канали мо салом расонен. беҳад ман ҳам ба шумо миннатдор мешавам. ира бинед чӣ хушрӯане. ҳамаи ами хулас новинкаяй. диден чӣ хеле гуфтам, ино дасти якум бо нархи дастрас. инами гила бинед чӣ хеле хушрӯвай. баъд сангошона аҳамиятед. ин сангои беҳад зиёди хамелеон задагиёяй. чӣ хеле гуфтам, аз сабабе ки ҳозир бор бисёр омада истодай, боре ки яктадутай ва ёра распродажа карда холӣ кардистем. хулас 130 сомон 3 метр шай. касе оптом мегирад духтарако, бо арзон мешавад. дер накунед. инаи лёнам арзон шид. бо нусхаам хеле новинка задагиай. аз ин баргако ҳозир чандташ распродажа шудагиай. нусха бо қиматтарак буд, вале ҳозир 130 сомонай. хулас ина бо сафеди фасони дигаш 130 сомон. ина бо зиҷада дигар хелеш ҳастай. ёшам нишон метием. марҳамат. ина сабзака бине сангои хамелеон дора. худаш паплини дубайский фасон санги дизайн задагиай. ямам хе 130 сомон. баданаира бинед, бовар кунед, ҳам хушрӯ задагиай сангош. ями наздик ранги
сангое ки ман нишон дода будам тона 180 сомон материало. Я манам материало 180 сомонаяй сангои наздики хамелёни бисёр ози бошад 130 сомон. Касе гуфтум касе ки мисол опту мегира бо арзон мешава. Хулас гули фасони хушрувай. Ана баъд бо ҳози нусхаҳои адрасӣ чанд ҳаста ёям распродажа штагиай. Дидед ҳамин аввалрои хидмда 160 сомон буд. Ози бошад 130 сомон. Ази боз дигар ангошам нишон метиҳам. Дигар ангошам бинен. Ина тамошобинони азиз чӣ хел нусхаҳои хушрӯ доранд. Сангошон хамелеон задагиай. Ази бо дигар ангош ҳастай. Се рангай. Ина бинен и бо дигар рангай. Иш серия иш нехе биризови дорай ҷош. Хулас се рангай. Аз ами се ранг кадом меша гирен. хоҳед ҳамаша бигиред барои савдо бо арзон меша духтарако. касе ки барои савдо хариданӣ ҳастем. ана баъд бо инаи дубайскира бинен. инаи дубайскиам аҷоиб задагиай сангош наздика ки хамелеон хучам материалои якум сорта. ино материалои чӣ нестанд, дуюм сорто нестанд. дубайскиҳои якум сорт. рангоша бинед чӣ хел хушрӯанд. ана ин материал ҳамиам сифати якумшай ҳозе ки мебинед. аз и арзоноям ҳаст сифаташ, вале и ғавсшай. материали ғавси хушрӯай баъд гулоша бинед рӯшанакай. я мози 130 сомон. ана ҳозир бошад ма шумода чира нишон метиҳам. як намуд ана михели лёна ма нишон дода будам 180 сомон буд. бо нигоҳ кунед сангои баргак дора. ҳозир бошад распродажада 130 сомон. марҳамат духтарако. сангошон хамелеон задагиай. инами 180 сомон буд. агар дар ёд дошта бошед лёнай ҳозир бошад 130. бисёр гулои хушрӯи бисёр распродажа штагиай духтарако. дер накунед. чӣ хеле гуфтум 130 сомон дона даяй им. касе ки ай 10 та боло мегира бо оптумуш арзонтарай. на марҳамат дер накада духтарако нависен. бисёр вақт аз даст натиен барое ки хушрӯан ҳамаш. хеле распродажо чанд вақта як маротиба мешава. на и бо атласния ҳам 200 сомоное ки нишон дода будам атласниё и аз ҳамоай материалаш. сангшам хамелеон. ана ям гули хушрӯвай. гули фасон. ям амхе 130 сомон. аз ин ҳастай. инами бисёр баяй. фасон материалаш ғав сакакай. ям 130 сомон. ира нишон додем. ям 130 сомон. ҳозир бо яктаи дигар торикак ҳаст. ӯрам нишон метиҳам. метавонед аз ваям дархост кунед. инаи ранги торикуш. и материали дубайскиай. сангакоша бинед хамелеон задагӣ пура пураяй. ина касида дар кор бошад манамхе дубайски тоза. ана барои занҳои калон, касое ки барои занҳо мехоҳад харидорӣ карда, ана ин пиллагиай муллои мак дубайски 130. ана баъд ҳаст аз ана ин гул ин лёная. ин лёнаи материалаш сангои сваровски тозаи дизайн задагиай. ям ами 130 сомон. хулас ҳамирӯза видеода беҳтарин материалу распродажа штагиай духтарако. дер накунед. бовар кунед и хеле распродажа ҳар рӯз намешава. дер накарда дархост кунед. боқӣ саломат бошед. хайр.